шахмат Таджикистан и Тим Баянов из Душанбе. Фаридун Терминатор Атила. Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Нокаут TG қарор доред ва мо имрӯз дар бораи реаксияи ҷанговарон дар ҷанги Фаридун Одилов гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. чӣ хеле ки мо медонем дирӯз терминатори тоҷик Фаридун Одилов дар қасри гимнастикии Винер Усмановаи шаҳри Москва бар зидди Энок Торреси испанӣ ҷанг кард ва бо усули нокаути техникӣ дар раунди якум ғалабаро ба даст овард. Агар шумо ҷанги пурраи Фаридуна то ҳол надида бошен, метавонед аз шабакаи дуввими мо ки Taj MMA ном дорад дар омада ба пуррагӣ тамошо кунед. Ссилкаи ҷанги пурра дар описанияи видео. Пас аз муҳориба ҳамдастагони ӯ ва дигар нафарони машҳур Фаридунро бо ин ғалаба табрик карданд. Оғоз мекунем аз Ҳабиб Нурмагомедов. Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи тоҷикон фикрашро баён кард ва гуфт ки охирон вақтҳо тоҷикон ҷиддӣ пешрафта истоданд. Намедонам ин бо чӣ алоқамандӣ дорад. Ҳамчунин президенти ташкилоти ACA Асланбек Бадаев менависад: табрик мекунам. Шавқовар аз ҷанги туро бо Александр Шлеменко дидам. ҷонишини президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷураев низ Фаридунро табрик кард. Фаридун Одилов марди ҳақиқӣ. Аз таҳти дил бо ин ғалаба табрик мекунам. ҳамчунин чемпиони дигари ташкилоти Eagle FC Самандар Муродов низ Фаридунро бо ин ғалаба табрик кард. ӯ дар саҳифаи расмии инстаграми худ чунин нависонд: табрик ака. Фирдавси Ҳалим, агенти тоҷик ки дар Амрико бо менеҷери шинохта Али Абдулазиз кор мекунад, Фаридунро бо ин ғалаба табрик кард. муҳофизати камарбанд дар вазни миёна дар раунди якум бо усули нокаути техникӣ. Саидо Самадов, ҷанговари дигари тоҷик низ Фаридунро бо ин ғалаба табрик кард. бародар, ту чемпиони ҳақиқӣ буданро нишон додӣ. Азам Ғафоров менависад: терминатор бо ин ғалаба табрик мекунам. ҳамчунин президенти дастаи Ахмад MMA Висмурадов низ Фаридунро табрик намуд. Раджаб, где? Он меня не любит. Капюшон убери, Раджаб. Он Раджаб тоже наш брат. Так что Ахмад Сила. Так что молодцы. Поздравляю, брат. Спасибо. хуб дӯстон, биен морам аз он нафароне бошем ки Фаридунро бо ин ғалаба табрик кунем, чунки ин ғалаба ғалабаи мову шумо аст ва мо бояд Фаридунро бо ин ғалаба табрик намуда ҳама вақт дастгирӣ карданро фаромӯш насозем. хуб дӯстон, ба шабакаи мо обуна шавен, лайку зангулачаро фаромӯш насозем. мо ҳама вақт барои шумо кӯшиш мекунем ки хабарҳои ҷолиба якум шуда пешкаш кунем. дар видеои навбатӣ во мехӯрем. хайр. Ay, Tojikistan, Hamadan Salam.